салом духтарои хушрӯи ман, иншолло хубен. мо ҳам шукри худо созем. ҳаматон хуш омадем ба канали мо. имрӯза навор хеле саволотонда ҷавоб мешавад духтаро. пешай навора сар кардан мехоҳам ки анами хоҳарма да шумо тавсия битем ки да компания атомӣ кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад духтаро. май хоҳарҷона чанд муддате ки реклама мекунам, командаш беҳтаринай, духтари хоксори, духтари хубай, кораш мода оди када мефаҳмона. бисёриётон мепурсен ки кор чихелияй духтаро, чихел мекунӣ. кор бениҳоят осонай. корейский компанияй дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом, яъне ки дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли русӣ харид мекунен тамом. балотон намесӯза, айзвания намеғалтен духтаро. шуморо ҳеҷ ка маҷбур намекунад ки ягон чи бихарен. фақат дар 2000 рубли русӣ дар 6 моҳ як маротиба мехарен тамом. азизони дилам, беҳтарин крему маҳсулото дорад барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои одамое ки ҳомиладор нестанд, даже барои ҳамаи дору дорад духтаро. аввалаш худованде, баъдан дорувои шифофармои атомӣ. духтарои хушрӯи ма, ай бекор шитанда бидроен қатъиян ами хоҳари беҳтарини ма кор кунен ва маблағ ба даст биёрен. шумо просто так дар хона бишинен, ҳеҷ кас шумо да сум наметавонем, телефонбозӣ мекунен. шумо 1 соат 2 соат тактона дар ҳамаи ширкатҳо сарф кунен ба ҳамаи ба телефон дар баробари кори хонатона кардан. 1 соат 2 соат ба телефон кор мекунен, дар 1 моҳ 80-100 ҳазори урусӣ ойлик мегирен духтаро. и ягон ҷои дурӯғиш нестай. агар ки фанду фребу дурӯғ боша, и духтаро ҳар рӯз реклама намехаранд, дар 2000 5000 10000 да реклама намехаранд духтаро. сари ҳеҷ кас задагӣ нестай ки просто так реклама бихаранд. бароям қадар фурсата аз даст натен. касе ки то ҳол регистратсия шидагӣ нестай, рақамҳои болои экранда бинависонед. хоҳараки беҳтарини ма шуморо регистратсия мекунад, тарзи кора мефаҳмона. агар кор кардан нахоҳен духтаро, ягон чи заказ карданӣ бошен, заказ кунен марҳамат, шумода ба ҳамаи ҷора роӣ мекунад. дар кадом давлати бошен шумода роӣ мекунад. иншоалло раҳмон ки шифо меёбем. не ки ман боварӣ дорам кор дар шумо маъқул мешавад ва медроен кор мекунем. касе ки канали ман мерава салом расонем, беҳад хурсанд мешавам азизони дилам. духтарон акиҷа мехоҳам дар саволотон ҷавоб дам. дар саволои подписчикои нав ман дар бораи худам бисёр гап задагиям. азбаски видеомо удалит кардам, шумо тамошо накардагиен ва бисёр дар комментария менависонен ки дар бораи худтон гап занен. духтарои хушрӯи ман Мадина Фархунда 2 та ном дорам. шавҳардор, соҳиби 1 фарзанд, 23 солаям. анам хеле духтаракам имрӯз пага 6 сола мешавад. ман соли 2018 шавҳар кардагим. аз Қурғонтепаям, хидмам, шавҳармам ва дар Москва зиндагӣ мекунем. падар модар, апаву хоҳар ҳама дар Москва. мо аямо духтараки ма кӯдакиён бугем дар ҳамуҷа будем. тоҷикистон меомадем, иқа меистодем, мерафтем духтаро. хидмам қати шавҳарам дар Москва зиндагӣ мекунам. ҳозир боша хиср хиштомана хабаргирӣ омадагим духтаро. раҳмат ки канали мара интихоб карден, канали мара тамошо мекунен, мара дастгирӣ мекунен. ҳамаи шуморо ман аз барои Аллоҳ дӯст медорам ва боз мехоҳам дар иҷа саволтон ҷавоб битем. мегӯен ки тоқат зиндагӣ мекунӣ, иқадар сол зиндагӣ мекунӣ, бо хуштоман зиндагӣ кардан душвор нест. не азизони дилам, душвор нестай. барое ки ман ҳар сол 1 солда 1 солу 5 моҳда мебиём, хиср хуштомана хабар мегирам. 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ меистам, баъдан мерам. не душвор нест духтаро. ино мада кор надоранд. ягон чиам намеган. агар ганда мешидан мумкин ки душвор буд. не ки худо ба шукр мекунам, инсонои хубанд, мада кордор нестанд, ма чӣ кор мекунам намекунам. бароям қадар не душвор нест. анам хеле духтаракам имрӯз пага 6 сола мешавад. ман соли 2018 шавҳар кардагим. аз Қурғонтепаям, хидмам, шавҳармам ва
дар Москва зиндагӣ мекунем. Падар модар апаву хоҳар ҳама дар Москва. Мо аяму духтараки ма кӯдакиён бугем да ҳамуҷа будем. Тоҷикистон меомадем, иқа меистодем, мерафтем духтаро. худмам қати шавҳарам дар Москва зиндагӣ мекунам. ҳозир боша хисрхиштомана хабаргирӣ омадагим духтаро. раҳмат ки канали мара интихоб карден, канали мара тамошо мекунен, мара дастгирӣ мекунен. ҳамаи шуморо ман аз барои Аллоҳ дӯст медорам ва боз мехоҳам дар инҷа саволтон ҷавоб бутим. мегӯен ки тоқат зиндагӣ мекунӣ, иқадар сол зиндагӣ мекунӣ, бо хуштомад зиндагӣ кардан душвор нест. Не азизони дилам, душвор нестай. барое ки ман ҳар сол 1 солда 1 солу 5 моҳда мебиём, хусрхуштомана хабар мегирам. 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ меистам, баъдан мерам. Не душвор нест духтаро, ин омада кор надоранд. ягон чиам намеган. агар ганда мешидан мумкин ки душвор буд. не ки худо ба шукр мекунам инсонои хубанд, мада кордор нестанд, ма чӣ кор мекунам намекунам. бароям қадар не душвор нест. баъд бо савол метиҳем ки шавҳартон ҳичи намега, видео мекунен. духтарои хушрӯи ма, шавҳарам ҳичи намега. ма ба розигии шавҳарам бигем видеокунира сар кардагиам. фикр мекунам ки ягон видеои бемаъниам, видеои номаъқулиам, ягон гапи нитоам, ягон кори нитоам накардам. бароям қадар худмам нишон надодам. бароям қадар шавҳарам ҳичи намеган. як ду рӯза да ма каналма удалит кардани шидам. шавҳар мара ҷанг кардан ки ту чӣ ба удалит мекунӣ. не шавҳарам зид нестанд барои навор карданам духтаро. баъд бо савол метиҳем ки бемодар чӣ хеле зиндагӣ кардан. бемодар беҳад душворай духтаро. барое ки фақат вақте дар пешони яке дур мешай, беҳад душворай. на апата мебинӣ, на хоҳарта мебинӣ. ранги мегӯӣ ки дар ғарибӣ гӯям хеле қиинай зиндагӣ кардан. то оне ки ман ҳар рӯз қачон гап мезанам, чӣ мекунам, не ки всё таки намебинамшона, хонашон намерам. қиинай зиндагӣ кардан. не ки ман иншоалло ки тоқат мекунам, ба наздикии модарҷонам хонаи худо мераванд ва ба Тоҷикистон меоянд, меҳмонишам мекунем. баъд бо модарҷон ман мебинам, агар дар ҳамиҷа бошам. агар бурам хай дар оҷа мебинамша. ана михел духтаро. саволи дигартон ки хушбахтира дар чӣ мебинем. духтаро, хушбахтира дар хурсандии оилам. аввалин дараҷа шавҳарам, фарзандам, падар модар, хисрхиштоман апаву хоҳар. хушбахтира ма дар ҳамин қадар чиз мебинам. хушбахтира дар дӯстдории зану шавҳар мебинам. дигар дар ягон чӣ намебинам. ҳамин дар оила дӯстдорӣ боша, якдигарфаҳмӣ боша. фикр мекунам у оила беҳтарин оилае. пул хай баъд ҳамаи мисол шавҳари хуб дошта бошӣ, оилаи хуб дошта бошӣ, фарзанд дошта бошӣ, падар модар ҳама бошанд, баъдан пул у чизо дигар мешава. кор мекунӣ, ҳама чӣ мешава. хушбахтира дар хурсандии оилам шавҳар мебинам. духтарои хушрӯи ма, фикр мекунам ки ҳамаи саволотонда ҷавоб додам. бо чӣ саволе дорен дар комментария бинависонед. иншоалло раҳмон ки бекор шидам. ҳамаи саволои шумо да ма ҷавоб метиҳам. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. раҳмати калон ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед. шумо беҳтаринои маен. подписчикои ма беҳтаринанд. баъд дар ҳамин охири видео мехоҳам ки якта хейтера ҷавоб бутам. якта не, як чанд тара. духтаро, вақте ки нав омадам, баъд рафтам корвон дута кирта харидам. шумо дар видео кардам ку корвона, баъд киртоамам видео кардам, парфтум. ба як кас нависта ки заб чизи харидӣ, соф барахло. хоҳари азиз, апаи азиз, ма гуфтанiem ки анами барахлое ки ман харидаму пӯшидам ба пули ҳалол, меҳнати ҳалолай. гуфтиам гапо ки меҳнат кардем, заҳмат кашидем, харидем. ранги ту нарафтем, дар ҳар ҷо рақс накардем, ҳар каса зора накардем ки ба мора сум рӯи ки сум буте.
худо ба шукр ай шӯи ҳалолии худам ай кори меҳнати худам мехарам анами арзонай қиматай мепӯшум. баъд як чизи дига ки ҳамин одами хушрӯ агар павлини дастмалам пӯша ки мезебаша ба фикрам ки ту хушрӯ нестӣ агар чизи ҳазорсомонарам ки пӯшӣ шояд дар пеши ман безеб бутовӣ. фикр мекунам ҷавобта гирифтӣ хоҳари азиз. метавонӣ дига дар комментарияи ман хеле чизо нанависонӣ. хай азизони дилам иҷа навора ба охир мерасонам. худованд ҳамаакта нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен сиҳат саломат бошен ва худо кунад ки тезтарак ҳаматон ба ватан ба назди падар модаракотон баргарден. ҳама вақт хушбахт бошен, ҳама ҳақ соҳиби фарзанд бошен, ҳеҷ вақт зиқ нашавен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда азизони дилам.